додо гирифти пора ё худ ҷой доштани ҳолатҳои коррупсионӣ дар бахшу идораҳои мухталиф аз мушкилоте мебошад, ки зери назорати ҷиддии ҳукумати кишвар ва ниҳодҳои дахлдор қарор гирифтааст. Вале мутаассифона ба ҳамин нигоҳ накарда, ин зуҳуроти номатлуб дар ҷомеа ҳанӯз ба таври густурда ҷой дорад. Бо мақсади пешгирӣ ва паст намудани ҳолатҳои коррупсионӣ дар кишвар барномаи махсус стратегияи муқовимат бо коррупсия барои солҳои 2013-2020 дар ҷумҳурии Тоҷикистон қабул гардидааст. Бо мақсади дар амал татбиқ ва омӯзиши бандҳои барномаи мазкур дар толори маҷлисгоҳи ҷамоати деҳоти ёвии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров вохӯрӣ яке аз корманди раёсати агентии зидди фасод бо роҳбарони корхону муассиса ва фаъолони ҷамоати деҳоти ёва баргузор гардид. Подполковники адлияи раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд Қодирҷонзода Абдуҷалол, раиси ҷамоати деҳоти ёва Ҳасан Шералиев, фаъолони ҷамоат иштирок доштанд. Абдуҷалол Қодирҷонзода ба сухан баромада доир ба нуқтаҳои асосии паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ҳарф зад. Дар вохӯрӣ инчунин доир ба пешгирии ҳолатҳои коррупсионӣ дар муассисаҳои тандурустӣ ва моҳияти бандҳои дахлдори стратегияи муқовимат бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2013-2020 мавриди муҳокима қарор гирифт. лозим ба ёдоварист, ки дар мулоқот тамоми мудирони шӯъбаҳо, роҳбарони беморхона ва муассисаҳо низ иштирок карда, вобаста ба бандҳои дахлдори стратегияи мазкур ба соҳаи тандурустӣ, маориф, маълумотҳои зарурӣ гирифтанд. Дар назар аст, ки чунин мулоқоту вохӯриҳо, ки ҳадафаш решакан кардани ҳолатҳои коррупсионӣ ва аз байн бурдани ин амали номатлуб, ки ба рушди кишвар монеа эҷод мекунад, дар ҷамоати деҳоти ёва боз ҳам дар назар аст. гузориши Парвин Аҳророва, Бароҷон Шерматов барои барномаи иттилоотии Паёми рӯз.